платформаи онлайни obo.tg дар шаҳри Хуҷанд боз гардид. Онлайн мағозаи мазкур ба фурӯши сарулибос ва пойафзолҳо аз брендҳои маъруфи ҷаҳонӣ машғул мебошад. Акнун сокинони кишвар метавонанд аз хона дилхоҳ намуди либосҳову пойафзол ва лавозимотҳои гуногун барои занон ва мардонро аз брендҳои машҳури ҷаҳонӣ фармоиш диҳанд. мақсад аз ташкил намудани бозори онлайн ин аз хона интихоб намудани либос. шоми 1 июл дар хиёбони Истиқлоли шаҳри Хуҷанд мағозаи онлайни Обо бо иштироки васеъи меҳмонон расман фаъолияти худро оғоз бахшид. дар ҳафтаи кушодашавии маркетплейс намояндагони мағозаи онлайн фурӯши сарулибосҳои obo.tg, соҳибкорони маҳаллӣ ва намояндагони касбу кори гуногун ширкат доштанд. Платформаи мазкур аз ҷониби 4 нафар таҳия ва роҳандозӣ гардидааст. онҳо аз 3 кишвари Осиёи марказӣ Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон мебошанд. яке аз таъсисияндаҳои онҳо аз Тоҷикистон Анвар Холиқов мебошад. ӯ аз мақсади таъсиси онлайн мағоза сухан кард. Появилась такая цель, мечта создать какой-то проект, который поможет фэшн-индустрии нашей выйти на новый уровень, а также поможет цифровую трансформацию вообще нашей фэшн-индустрии. Также мы хотели создать замечательную, крутую экосистему, где может человек выбирать одежду, обувь и любые аксессуары, не выходя из дома даже одним кликом. мақсади онро дар якҷоя намудани фурӯшандагон ва ба тариқи осон ба фурӯш гузоштани молу маҳсулот арзёбӣ намуданд. гуфта шуд ки ин таҷрибаи аввалин дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар сомонаи obo.tg ҳар як истифодабаранда утоқи кории худро дорад ки метавонад тариқи он маҳсулоти худро ҷойгир ва ё сарулибос ва пойафзолу лавозимоти зарурии худро харидорӣ намояд. барои дастгирии ҳунарҳои мардумӣ ки дар хона ҳунарҳои мардумӣ медозанд ва барои кушодани мағоза имконият надоранд, платформаи мо чизи муносиб аст ки бояд бе кушодани мағоза барои платформаи мо ҷойгир мекунанд, мо худамон харидор ёфта ва фурӯшро ташкил мекунем. ҳамчунин ба ғайр аз он ки ба хона фармоиш медиҳанд, мизоҷон метавонанд чихеле ки дар шоурум истодаи мо фармоиш дода дар шоурум омода пӯшида интихоб кунанд. дар назар аст ки 5 маркази шоурум дар шаҳри Хуҷанд барои харидорон боз мегардад. ҳоло маркази аввалини он дар хиёбони Истиқлоли шаҳри Хуҷанд рӯбарӯи Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ҷойгир мебошад. аз ҳамин рӯз эътиборан obo.tg кори худро оғоз намуд. мизоҷон метавонанд бо як клик фармоиш кунанд, дар ҳавои гарм мағоза ба мағоза нагардану бо як клик фармоишро иҷро кунанд, мо худамон бурда мерасонем. хоҳишмандон метавонанд бо як клик аз мағозаи obo.tg маҳсулоти зарурии худро харидорӣ намоянд ё бо онлайн мағозаи мазкур ҳамкорӣ кунанд. таъкид кардан ба маврид аст ки дастраскунӣ на танҳо ба тамоми манотиқи кишвар, балки ба кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон низ ба роҳ монда шудааст. акнун ба мағоза рафтан шарт нест. барои лавозимоти зарурии худро тариқи сомона фармоиш додан шароит пайдо шуд. ин навгони як қадами дигар барои роҳандозии технологияи фурӯшҳои онлайнӣ мебошад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.